дуруд бинандои азиз, шуморо ба тамошои нашри навбати интеллект шоу даъват мекунам. Ин бозии рафиқона аст ва дар миёни бозиҳои асосӣ мо ҳамеша бозии рафиқона дорем, яъне миёни иштирокшавании фаъоли гурӯҳҳои дигар ҳамин гуна бозиҳо баргузор мешавад ва мақсади ин барнома ҳам як андоза устувор кардани дӯстӣ миёни бачаҳо аз муассисоти гуногун, аз намояндаҳои касбу кори гуногун дар кишвар ҳаст. хуб, ва имрӯз дар ҳайати ин тими рафиқона дар бозии навбати интеллект шоу ширкат дорад Саидакбар Каримзода, Сорбон Исломзода, Сафина Зарипова, Дурахшон Тағоев, Дилшод Ниёзов ва сардори даста Шодӣ Муродов. бозиҳои рафиқонаи мо то 6 савол идома мекунанд ва саволҳоро ҳам ҳайати иҷодии ин барнома омода мекунанд ва ҳам бинандаҳои мо барои мо мефиристанд. умедворам ки қоидаҳои дигари бозиро шумо хуб медонед ва қоидаи аз ҳама муҳими ин бозӣ ҳам ин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. хуб, агар шумо омода ҳастед, марамат даври аввал рақами саволи аввалро маълум кунед. саволи рақами 4, таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як системаи аҷоиби пардохти ҳаққи хизмати духтурон дар дарбори императори чин мавҷуд буд, ки ҳоло ин система нест, вале ба ҳар сурат бисёр ҷолиб буд он система. шумо баъди як дақиқа ба ёд биёред ки аз рӯи кадом принсип ё усул ё тартиб духтурон дар дарбори императори чин пул мегирифтанд, яъне ҳаққи хизмат дарёфт мекарданд. савол фаҳмо аст? марамат, агар фаҳмо аст, як дақиқа вақт барои фикр кардан. филмои ҳунарие ки бад масалан сериалҳоеда ҳамунҷо мушоҳида кардагин ки ҳаққи хизмат аз чӣ хел пардохт мекунанд барои табибу ҳамшироша. я махсус гап дар бораи ҳамширое ки дар дарбор хизмат мекарданд, дар бораи бале бале ҳамун либосе ки ба бар мекарданд, мардум мешинохт ки ҳамун табиб ё ҳамшираи дарборӣ аст. бале ба ҳамин фарқ мекунад ё ки не? ҳамин махсус филмҳои сериалҳое ки буд, ҳамунро як дар хотир биёрем. бале бале ӯ махсус ба ҳамун матое ки ба бар мекард ва я дар кӯча ё дар ягон ҷои дигар мешинохтанд ки ҳамшира ё ки табиби дарбор аст. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат, аҳли даста ба хулосае омадем ки ба ин савол Саидакбар ҷавоб медиҳад. марамат. сараввал ҷаноби ровӣ аз гуфторе ки дар дарбори императори чин гуфтед, ба лафз замон як калима омад ки дар дарбори чин дар ҳамон вақт дар замони императории чин як матое буд ки нодир надошт бо номи матои абрешим, ки дар вай ки дар он солҳо ба зури сиру асрораш аз дарбор берун баромада буд. мо амроҳи даста як хулосае омадем ки шояд ки қадрдонӣ ба сифати хизматҳои ҳамшираҳои дарбор маҳз қадрдонӣ кардан бо матои ҳамон абрешим мебошад, ки аз рӯи ҳамон мато мешинохтанд ки ин ҳамшираҳои дарборанд, хоҳ дар кӯча ё бозор ё дар даруни қаср ё берун аз дарбор. хуб, инҷо гап дар бораи як системаи пардохти меҳнат мерафт. инҷо гап дар бораи пул мерафт. пул ягон хеле бос нест, ягон мато не, гап дар бораи пул мерафт ва инҷо
як тартиби ғайриоддӣ буд ки ҳоло нест ҳамин тартиб, вале бисёр аҷоиб аст. яъне хуб табибон ҳамон вақте пул ба даст меоварданд ки ки ҷавоба пешниҳод мекунад? агар император бемор шавад, бале. бемор шавад ягон нафар бемора табобат кунад баъд медоданд. ё нашавад? Бемор нашавад. Бемор барои инки онҳо яъне то вақте ки император бемор нест, онҳо пул мегирифтанд. вақте бемор шавад, онҳо давом диҳед. вақте бемор нашавад, онҳо то сиҳатшуда ҳаққи музи маош мемонданд. аз маошашон мемонданд. ҷавоби дуруст ана ҳамин ҷавоб буд. яъне ин системаи тамоман ғайриоддии пардохти ба ҳаққи духтурон буд. император солим аст, онҳо пулро гирифтанд мегирифтанд. яъне ба ҳар сурат кӯшиш мекарданд ки, талош мекарданд ки император касал нашавад, император бемор нашавад ва онҳо маошашонро сари вақт чикор кунанд? Бигиранд. саволи рақами 2. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. умедворам ки миёни шумо дӯстдорони биллиард ҳаст ва дар бозии биллиард ҳамон зарбаеро ки ду шаҳрро маҷбур мекунад ки ба люза як бора ворид шаванд, чӣ мегӯянд? вақте ки як зарба мезананд ва ду саққоча ворид мешавад ба луза, чӣ ном дорад ҳамин зарба? чӣ мегӯянд ҳамин ҳолатро? марҳамат фикр кунед. Дарам роҳи вақтро қат мекунем. Сайдакбар ба ин савол ҷавоб медиҳад. марҳамат Сайдакбар. рости гап ҷаноби роҳи он қадар дӯстдори биллиард ва бозигари биллиардам нестам, лекин аз як силсила филми таърихи биллиардбозон тамошо карда будам ки бо забони англисӣ ва дар зернавис аст бо тоҷикӣ. дар ҳамин худи телевизиони сафина буд, фаромӯш накунам, стрик мегуфтанд ба фикрам. яъне ки ду саққо ворид мешавад. бале, стрик. чӣ мегӯянд ина? ду саққо. инҷо гап дар бораи бо як зарба ворид шудани ду саққо ба лӯза меравад ва чӣ ном дорад он? хуб, биёед беҳтараш ин тавр мекунем. шумо вақта истифода бубарен. ба ҳар сурат вақта истифода барен. фикр мекунам ки варианти хубтар аст. як дақиқа фикр кунед. даромада ба англисӣ чӣ маъно мешавад? داز میشود ту даст мешавад? даст вақти даромадан намешавад. даромадан чӣ мешавад? биллиард бозӣ карда ки аст. ҳамон филма давом шуд дар хотир дорӣ якон филми дигар ду саққо чӣ мешавад? дос ҳамин маънеро метиҳад. дос дубол мешавад? дубол мешавад? ду ту دبل نه дубл боша. барои ки ду гола дар футбол дубл мегӯянд. дар футбол агар як бозингар дута гол занад дубл мешавад. се та хатри чорта поп. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат Сардори Даста. ки ҷавоб медиҳад? муҳтарам, роҳи ба ин савол Дилшод кӯшиш мекунад ҷавоби дуруст диҳад.
راستی جناب راوی ما بازی بیلیارد کم میدور هستیم ولی اگر به دیگر ورزش ها نسبتا نظر نمیم مثلا در بازی فوتبال ورزشکاری که یک نفر ورزشکار 2 گل میزند آن را دوبل مینامند ممکن که یعنی که کلمه دوبل در همین چی هم استفاده برشه یعنی که با کلمه انگلیسی تو بول یعنی که دو توپ دوبل اصلا دوبل хуб ин ҷавоб қабул аст ва ин ҷавоби дуруст нест онро мегӯянд дуплет мегӯянд саволи рақами 3 таваҷҷӯҳ кунед ба савол дар баъзе кишварҳо ҳамин гуна як анъанаи аҷоиб мавҷуд аст ки дар як ҳолат қаҳваи бе шакар пешниҳод мешавад ва дар ҳолати дигар қаҳваи хеле ширин кадом ҳолатҳо аст он дар баъзе кишварҳо ҳамин гуна анъанаҳо ҳамин гуна одатҳо ҳаст ки дар баъзе ҳолатҳо қаҳваи бешакар пешниҳод мешавад яъне ҳангоми як рӯйдоду як ҳолат ва ҳангоми рӯйдод ва ҳолати дигар қаҳваи хеле ширин пешниҳод мешавад ба меҳмонон оное ки меоянд ин кадом ҳолатҳо аст маромад як дақиқа вақт доред фикр кунед як вариант ҳаст توی جنازه مقصده як вариант ҳаст иҷа мешавад вақти туй қаҳваи ширин метиҳанд вақти ҷаноза қаҳваи бешакар як варианти дигар аст وقتی جدا شوی хостгорҳо бале хостгорҳо розӣ бошанд қаҳваи ширин бале агар ки норозӣ бошанд бешакар агар розӣ бошанд шакардор меоранд розӣ бошанд در ترکیه نگاه کنید نمکدار میبیارن کسی روزی هست مقصد روزی باشن به شکر میبیارن روزی نباشن شکردار میبیارن درسته برای اینکه همین کینای ترکی هم که اگر عروس روزی باشه در دونش نمک ریخته میبیارن سیم وارینت چی بود سیم وارینتش وقتی جدا شویش ممکن باشه وقتی جدا شوی شکردار به جدا شوی به شکر گفتنی گپ مراسم جدا شوی هم کافی مینوشن менӯшам база кофе سه وارینت های بین سه تا یک وارینتی ҳамун варианти туркия ка ба мо хосгоро با این جگه وارینت як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд маромад сардори даста ки ҷавоб медиҳад دلشاد پاسخ میده маромад با فکرم که هنگام اولینش نه که خواستگاری آمدن دومش هنگام جدا شدن яъне вақти ҷудо шудан меҳмонҳои зиёд меоянд не ба онҳо баъд қаҳва бояд диҳанд намхел мантиқан фикр кунед агар вақте ки ду нафар ҷудо мешаванд меҳмонҳои бисёр меоянд هنگام فوت ба ҳар сурат фикр мекунам ки ҷудо шудан аз фавти камакак фарқ дорад хуб وارینتی دیگر است варианти бо чӣ вариантҳо ҳастанд як вариант буд ҷаноби ровӣ ки ҳангоме ки хостгор меояд агар ки розӣ шуданд қаҳваи бешакар агар розӣ нашуданд қаҳваи бо шакар меояд розӣ шудан бешакар бешакар ан шакардор мақсад меҳмонам ба хушхурсандӣ гусел мекунанд шодӣ маромад чӣ вариант аст варианти охире ки ман бояд қабул кунам кадом аст шодӣ ёддас мешавам ки шумо инҷо дар вақти суҳбатотон албатта дар бораи ҳамон варианти дуруста гуфтен албатта гуфтен барои ҳамин ман пурсида истодам ки маромад шодӣ гӯш мекунам бале дар вақти мотам ҷаноби ровӣ қаҳваи бешакар дар вақти тӯи ҷаноза дар вақти мотам бешакар медоданд дар вақти хушҳолӣ бо шакар дар вақте ки рӯзи азо аст қаҳваи талх баро ки рӯзи хуб нест روزی تلخ است рӯзи талх ва дар вақти тӯй қаҳваи ширин
یعنی در بعضی کشورها همین گونه انعنه وجود دارد همینطور؟ اگر نداشته باشد تخیلاً در فکر ما هست. خب باید گویم که همین وریانتی که شما پیشنهاد کردین وابسته به قهوه ها وریانتی درست است البته. саволи рақами 5 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. он як навъи матои қадимии тоҷикон аст. ин мато пахтагин буда нақшҳои хос дорад ва барои онро ба даст овардан сони сафеди софро бо риштаҳои абришимӣ ва маснӯӣ махлут набошад ва маъмулан онро сони ғуломҷонӣ ном мебаранд интихоб мекунанд ва дар он кор интихоби рангҳо ва нақшҳо хеле муассир ва муҳим мебошад. одатан он сабзу сурху сиёҳтобу зард мешаванд ва намунаҳои дигарам бо номи сиядуқи ҷигарӣ аз гузашта аз қадим маълум буд ва гулҳои хеле зебо ам дорад ин мато. чӣ ном дорад ин мато ва ин намунаи зебои санъат? савол фаҳм аст? марамад як дақиқа вақт фикр кунед. балх мегам чӣ сон ёки балх медонӣ кадом мато аст? дига чизае ранги чӣ? ҳозир не суф чӣ тайёр мекунем мақсад ҳамин матое ки чакана мегит чакана матош ласм дорад аммо чакан ҷигарӣ мешавад ҳамаи намудаш мешавад сирх сав сафед зар матое ки дар фон номи чия не номи мато ҳамашон ё ҳамашон номи мато мақсад ҷа атлас ёдуқ мешавад гулдӯзӣ мега ки ироха чун шу мекунад гулдӯзия рост мега дастхони сафед мега медӯзад гӯш номи мато ғайра гулдӯзӣ мақсад инҷа номи мато гуфтаист и ғайра и дар чӣ мешавад атлас мешавад мегӯхне капро меша атлас меша адрас меша бо чӣ мешавад ки ҳама баназишон я ташвишидам аз иштиҳо шуруъ мешавад ку як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамад сардори даста ки ҷавоб медиҳед? бо такрор кардани савол хоҳиш мекунам ки ин як навъи матои бисёр қадимаи тоҷикон аст. матои пахтагина мегиранд хуб ва як сони сафед аст мегиранд ва рангҳоро интихоб мекунанд, нақшҳоро интихоб мекунанд ба таври бисёр ғайриоддӣ. хуб рангҳоро ҳам худашон тайёр мекунанд мардум. хуб ва намунаи рангҳоро мо бароятон гуфтем ки аз кадом рангҳо истифода мешудааст. аз ранги сурхи сиёҳтобу зарду хуб сабзу рангҳои дигар истифода мебаранд ва шумо гӯед ки ҳамон мато чӣ ном дорад ва ҳамон намунаи зебои санъат низ як вақте ки кор тамом мешаваду он маторо хушк мекунанд як намунаи бисёр зебо пайдо мешавад ва шумо чандин бор аз ҳамин телевизион ҳам тарзи тайёр кардани ин ҳамин нақшҳоро тамошо кардаен ва вале ин ном ба ёдтон меояд ки чӣ ном дорад он мато? чӣ мегӯянд амира? бо ин варианте ки шумо гуфтед ҷаноби роҳӣ дар фикри мо як чиз омад. модарони мо дар рӯи сони сафед гулдӯзӣ мекунанд. не инҷо гап дар бораи рангҳо меравад. рангҳо риштаҳои гуногун ранг аст, ришта аст. хуб ҳамон маторо мегиранд ҷоҷо мебанданд. хуб мебанданд ва ранга тайёр мекунанд. маторо ба даруни он дег ворид мекунанд, пур аз ранг аст. хуб ва баъд аз он ҷо берун мекунанд. вақте хуш мешавад ҳамон риштаҳоро мекушоянд ва нақшу нигори бисёр зебо пайдо мешавад. чӣ мегӯянд амирам? ин мато чӣ ном дорад?
همین دقیقه لواگی را استفاده کنیم محترم. تمام یک دقیقه وقتی لواگی دارین مرامت میتونین استفاده برین. شیروز رنگش میبرویا. شیروز با فکرم. شیروز. ای بچه شیروز درون او چی میگفتن لبی پوچه آخه میکشون رشتهش گفت اینجا گپ سر گفتی رشتهش میبنده بعد میکنه میشه رشتهش میکشون. اون دیگه دختر میبندن گفت وقتی که گرفتنش هر کدومش خودش جوی رنگش انیق میشه بعد میکشون شیشه. آخه ما فکر درسته نه که ما چه دیدن؟ اطلس چی میشه در شرایط خونه؟ در شرایط خونه نه در شرایط خونه. اطلس همون چی که میبنده رشتهش 12 تقریبا من 12 تقریبا میزنه شیخ. همین ماتریالی که دام دیگه میدیشون نمی امرا بکوین همین قگال دیگه. همون اطلس شرایط خونه نیست در شرایط خونه. پاپوی بوسه میگن خب پاپویش میگفتن. پاپوری. پاپورزانی. هرنگه با فکرم. پاپورا با ماشینا میزنه. پاپورا با ماشینا میزنه. با وقتی ماشینا میزنه اگر که نباشه در شرایط خونه. میزدن به ماشینا را. همین شیروز با فیوت چیوتی ولی بکنم بستنش یا هم اطلس میشه باشه. خب یک دقیقه وقتی شما سپاری شد مرامت سرداری دسته. ما با خلاصه اومدیم که این استحصال متای اطلس در شرایط خونه باشه. این متای اطلسی که شما گفتین اینا در دیگ رنگ تیار میکنند و متا را میگیرند اون اینی که یک سانی سفید اونجا تر میکنند همین طور یا که کدام متای دیگر را گرفته اونجا در رنگ تر میکنند. محترم روی در وقتی که ما امیره در تلویزیون سفینه مخصوص تماشا کرده بودیم در دیگ وقتی که لباس امون ماتور سفید میدوزن وقتی که میجوشونن از رنگ های استفاده میبرن و میگیرن امون هر خیلی رنگ پیدا میکند و میبندند اول جو اون ماتور و بعد امون رشته را که میکشن چی میشه رنگ های هر خیلی پیدا میشه گل های هر خیلی پیدا چی نام دارد اون نامش در روسی خاطرم نمیاد. خوب سرداری دسته با یک نفری یکون واریانت پیشنهاد کنین کی واریانت پیشنهاد میکنند جوابتون چی است؟ چکان. خوب این جوابی نادرست است. گلبست میگن اینا گلبست یک چیزی بسیار معمول که فکر میکنم هر کس باید داند. سوالی رقم 6 توجه کنید با سوال برای ساختن اون اسباب موسیقی با قول شاهی میگن که تقریباً 1,500 متر از سیم‌های گوناگون در کار می شود. این کدام اسباب موسیقی است؟ 1,5 متر برای ساختن آن اسباب موسیقی شاهی به قوله میگویند که حدود 1,500 متر از نمونه گوناگون سیم‌ها در کار می شده است. این کدام اسباب موسیقی است؟ مرامت فکر کنید. محترم روی اسباب‌های خلقی باشد یا که اسباب‌های زمانوی؟ شاهی. اسباب شاهی حساب میشود پیانینا؟ نه دربار شاهی با معنیش که شاهی با معنی درباری نه با معنی تاپولیا پیانینا همین به حدسی می بسیار داره این خب دیگری واریانت میتونه ستور باشد عرف باشد او چی میزنه خیلی چی نامش چیه عثمان خودمون میزنه او میزنه نامش چیه اما عرف اون چی دیگه داره با قول خودمون یگونو دیگه داره عرف میگن توجیه ترجمه همه عرف همین عرف باشه نه عرف پیانینا خودم میگم که واریانت را پیشنهاد که با
баси мухи асбоби шоҳӣ ҳамин арфабати пианино муосир шад. намудҳои гуногуни сим инҷа. рӯдакӣ тавсиф кардагӣ аст Ут. як асбоби дигар. Не. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд маромад. инҷо гап дар бораи як асбоби мусиқӣ меравад ба қавли шоҳӣ ва шумо баъдтар мефаҳмед ки чӣ хел шоҳӣ. мегӯянд ки ҳудуди 1,5 метр сим дар кор мешавад. симҳои андозаҳои гуногун ки дар ин асбоб истифода мешаванд мегӯянд ҳудуди 1,5 метр астон. чӣ асбоби мусиқӣ аст? муҳтарам ровӣ, мо инҷо ду вариант дорем. Якум варианти мо асбоби мусиқии арфа аст, дуюмаш пианино аст. пианино? бале. инҷо ҳеҷ дар номашон ҳеҷ калимае ки шоҳӣ бошад ман нашунида истодам. шояд пианино арфаи шоҳӣ бошад. на як калимае аст ки ҳамон маънае ки болотар гуфтам ҳамон маъниро медиҳад. дар асбоб ҳам ҳаст ҳамин чиз. бале охир талаффузи шоҳиро натай намешавад. чӣ аст он? роял. кадом? чӣ маъне дорад ин? роял тоҷ аст. хоб тоҷ. тоҷа киҳо доштанд? тоҷа подшоҳо. хоб ҷавоби шумо чӣ аст? роял як намуди пианино аст. амин роял яъне пианино медонед аз рӯи чӣ мегӯянд? пиано форте пиано, форте баланд, пиано паст. форте пиано мегӯянд. он чизе ки шумо бояд пешниҳод кунед ин кадом калима аст? роял. роял. чӯбат шумо кафкобӣ намекунед? ман ҳайрон. ҷавоб дуруст аст мекунам ва дар ҳама ҷавобҳои мо ина бинандаҳои азизам умедворам ки ҳис карданд. мо ҳамин гуна калидчаҳо муаммочаҳоро мегузорем ки шумо бояд ба савол аҳамият бидиҳен. аҳамият бидиҳ. мо нагуфтем ки ин асбоба шоҳҳо менавохтанд. мо нагуфтем. вале чун онҷо тоҷ аст ва дигар шумо медонед ки онро ки ба сар мекард. барои ҳамин як кӯшиш кардем ки як калидча инҷо бошад ки шумо аз он ҷавоби дуруста ёбед. саволи рақами 1 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. шотландиҳо ба ин назар буданд ки номи он ғизои бисёр бомазза аз номи малика Мария Стюарт гирифта шудааст. ва ҳамин гуна дар байни он мардум қиссаҳо ҳаст ки гӯё малика бемор шудааст ва хӯрдани ҳамон чиза бисёр дӯст медоштааст. вале ба ҳар сурат варианти дуруст ҳамин аст ки он калима аз забони юнонӣ аст ва маънои себи ширинро дорад. чӣ метавонад аз забони юнонӣ маънии себи ширинро дошта бошад? фикр кунед. барҳол бой наметем бачаҳо не ки Apple англиси. юнонӣ хати чӣ мешавад? себ. ҳамин глюкоз аст. кадом калима гуфти чиги? маънои ширин. глюкоза сахароза ина глюкоза юнонӣ мешавад ширини охӣ карочи бад кунам. хуриш чӣ мешавад? акун себи ширин ки значит ки он калима глю дора. номи ҳамон хӯриша мегавонӣ. номаша бояд бигӯи шотланди Стюарт. ана ба юнонӣ себи ширин намегуфти ҳамин чиза. ба англиси чӣ мешидам? ози ҳамин англиси ҳама забонош маян забона. ин як намуд десерт бошад. хози себи юнонӣ себи ширин агар ба юнонӣ бидонам хай десерт иди бо охир як намуд десерт. я себе ки дар раҳон мефурӯшад вай чие вай хай шириниш мекунад. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад сардори даста ки ҷавоб медиҳад. шириние ки ба сифати десерт баъди истеъмоли ғизо. хуб бисёр наздик омаден ва он ном дорад? йогурт. йогурт. бале.
йогурт. аз ин ҷавоби хубтар надорем. Надорем. ҳаминам нодуруст бошад ки қабулш кунем. хуб, вале ба ҳар сурат ҳисоб баробар мешавад, барое ки ҷавобтон нодуруст аст. ва ин гуфтам ки дар Шотландия мегӯянд ки ба Мария Стюарт иртибот дорад ва ҳамин гуна мегӯянд ки мармелад, яъне Марияи бемор. хуб, ин мармелад аст ва ҳамон аз юнонӣ мелон, ин як себи ширин маъниш ҳамин аст. ва ин воқеан ҳамон мармеладе аст ки шумо дигар қарздор шудем ки барои сафина тақдим кунем. хуб, ба ҳар сурат фикр мекунам ки бисёр хуб буд ки бозӣ дар ҳамин нуқтаи бисёр ширин ба охир расид ва ҳисобам бисёр ҷолибу дӯстонаам ҳаст. барои шумо комёбию барор орзу мекунам. бозии рафиқона буд ва ба умеди бозиҳои бозам хубтар ва беҳтар дар нашрҳои дигари Intellect Show. саволҳои худро барои мо бифиристен. почтаи моро шумо дар экранҳои худ мебинед. фақат кӯшиш кунед ки саволҳо ҷолиб бошанд, такрорӣ набошанд ва манбаъро бинависен, ҷавоби дурустро бинависен. баъзе лангарҳову пайвандҳову ссилкаҳоро дар ихтиёри мо гузорен то мо саволи шуморо як бор бубинем ва он албатта дар нашрҳои дигар пешниҳод мешавад. Субҳон Ҷалилов будам. то нашри дигар комёбу муваффақ бошед.